ассалому алайкум ҳаводорон ва тамошобинони шабакаи Баҳористон ва ба он нафароне ки пайваста дар ҳамин вақту соат барномаи ифтихорро мунтазир ҳастанд. шумораи навбатии барномаи мо аст манзури шумо ва бовар дорем ки албатта чун анъана шумо медонед ки мо дар барнома чӣ гуна хонандагонро даъват мекунем. Албатта нафароне ки воқеан ҳам дар олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ дар лоиҳаҳои гуногун ва ки соҳиби дастовардҳои назарраст гаштанд, мо ба барномаи ифтихор даъват мекунем ва бо онҳо суҳбат хоҳем кард ва баъд аз чанд лаҳза қаҳрамонони барномаи имрӯзаро ба шумо маърифӣ мекунем. бинандагони гиромӣ, қаҳрамонони барномаи навбатии ифтихор, хонандагони литсеи донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон, Шарипова Таманно ва Хушнуд Раҳмонов, шуморо хушомадед мегӯем ба барномаи ифтихор. ташаккури зиёд барои даъвататон. ташаккури зиёд барои даъват ба барнома. саломат бошед, хуш омадем ба барномаи мо бори дигар ва мақсад аз даъвати мо ин муаррифӣ намудани дастовардҳои шумо ба дигар хонандагон ва ба тамошобинони шабакаи Баҳористон аст ва боварии комил дорем ки албатта дастовардҳои шумо боис мегарданд ки дигар нафарон низ саъю талош мекунанд то ин ки дар олимпиадаҳои сатҳи гуногун, дар лоиҳаҳои сатҳи байналмилалӣ ширкат намоянд ва парчамбардори Тоҷикистони азиз гарданд. хуб, сараввал мехостем бифаҳмем ки чӣ сабаб шуд ки шумо маҳз фанни забони модарӣ ва адабиётро интихоб намудед? ман тӯли 11 сол аст ки дар литсеи донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон таҳсил мекунам ва аз синфи панҷум сар карда бо омӯзгорони фанни забон ва адабиёти тоҷик аз ҷумла бо Шукурова Сарвиноз ва Қаюмова Зумратби Набиевна барои иштирок дар озмунҳо омодагии ҷиддӣ медидем. онҳо бо ман ба мутолиа кардани асарҳои бадеӣ, ба омӯхтани сарфу наҳви забони тоҷикӣ машғул мешуданд ва ман аз хурдӣ ба омӯхтани фанни забон ва адабиёти тоҷик шавқу рағбати зиёд доштам ва бо дастгирӣ ва кӯшишу талош ва раҳнамоии ин омӯзгорони азизам тавонистам ки ба зинаҳои баланди маърифат қадам диҳам ва ғолиби озмунҳо гардам. чуноне ки гуфтаанд, ҳар ки бе устод кард оғоз кор, кору бори ӯ надорад эътибор. домани устод гиру шод шав, муддате хизмат куну устод шав. саломат бошед, ташаккур. хуб, ва шумо? ман аз хурдӣ шавқу рағбати ман ба забони модарӣ, забони тоҷикиамо хеле зиёд буд ва аз хурдӣ ман ба китобҳои бачагона, китобҳои бадаӣ шавқи беандоза доштам ва ин сабаб шуд ки ман хостам дониши худро дар олимпиадаҳои ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ санҷам ва ин сабаб шуд ки ман дар олимпиадаҳо иштирок кунам, ҷойҳои намоёнро ишғол кунам ва албатта тӯли 2 сол мешавад ки ман дар ин сатҳ дар олимпиадаҳои забони модарӣ иштирок мекунам ва бо устодонам кор мекунам ва бо устодонам маро тайёр карданд дар ин олимпиадаҳо. бисёр омӯзгороне ки дар муассисаҳои таълимӣ аз фанни забон ва адабиёт дарс медиҳанд, яъне шумо бубинед ки ду фан аст: забони модарӣ ва адабиёт. ва фарқ миёни забони модарӣ ва адабиёт дар чӣ аст? ҳамин ду фан аз ҳамдигар чӣ тафовут доранд? чӣ фарқият доранд? забони модарӣ асосан мо бо грамматикаҳо кор мекунем, бо ҷумласозӣ, ҷумлабандӣ кор мекунем ва забони модарӣ асосан қоидаҳои худро дорад, қоидаҳои грамматикии худро дорад ки мо бояд ҳамаи инҳоро иҷро кунем дар вақти ҷумласозӣ. адабиёт бошад, адабиёти тоҷик бошад, аслан аз шоирону нависандагон мо мутолиа мекунем. саломат бошед. хуб, акнун мехостам аз Таманно бипурсам ки шумо дар олимпиадаи ноҳиявӣ дар соли 2018 аз фанни забони модарӣ ширкат намудед ва сазовори ҷойи аввал гаштед ва умуман дар бораи дигар олимпиадаҳое ки дар сатҳи ноҳиявӣ буданд ба мо ва тамошобинон маълумот диҳед. ман тӯли 3 сол аст ки дар чунин олимпиадаҳо иштирок мекунам ва аввалин маротиба соли 2018 дар олимпиадаи даври дуюм, яъне ки даври ноҳиявӣ аз фанни забон ва адабиёти тоҷик ки дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 баргузор гардида буд, ширкат варзидам. дар ин муассиса
аз тамоми мактабҳо ва литсею гимназияҳои ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе иштирок доштанд ва аз ҷумла ман низ дар ин олимпиада иштирок кардам ва сазовори ҷои аввал гаштам. баъд аз иштирок дар даври дуюм, яъне ки дар даври ноҳиявии олимпиада, ғолибони озмунро ба маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои ноҳияи фирдавсии шаҳри Душанбе даъват карданд ва мо дар он ҷо бо омӯзгори фанни забон ва адабиёти худ Каримов Шарифхӯҷа дарс мехондем ва ба даврҳои ниҳоии озмун омодагии ҷиддӣ медидем. беҳтарин. хуб, шумо мегуфтед ки фанни забони модарӣ ягон душворӣ дорад, ҳарчанд ки масалан мо бо забони модарӣ ҳарф мезанем ва аз қисми зиёде аз калимаҳо луғатҳо бархурдор ҳастем ва дар баробари ин чӣ душвориҳо ҳастанд дар ҳамин забони модарӣ? аслан ҳамаи фанҳо мушкилоти худро доранд. Забони модарӣ низ ҳам баъзе мушкилиҳои худро дорад, ки мо омӯхта истодаем ва вақте ки ҷумла менависем, ҷумла таҳлил мекунем, баъзе калимаҳои нав ҳастанд, ки бояд мо маънои онҳоро донем ва маънои онҳоро дорем, ки дар вақти ҷумлабандӣ хатогӣ накунем. ва албатта дар забони модарӣ баъзе шеърҳо, байтҳое ҳастанд, ки мо сарфаҳми онҳоро намеравем ва албатта бо устодон ва педагогони худ кор мекунем ва маънои онҳоро мепурсем. саломат бошед. хуб, акнун аз иштирокатон дар олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ шумо ба тамошобинон ҳарф бизанед. Кадом олимпиадаҳои сатҳи ноҳиявӣ буданд, ки боиси муваффақияти шумо гаштанд ва шумо тавонистед ки баъдан дар олимпиадаҳои сатҳи шаҳриву ҷумҳуриявӣ ширкат бикунед? соли 2018 ман дар олимпиадаи ноҳиявӣ иштирок кардам, ки дар мактаби таҳсилоти миёнаи умумии рақами 42 гузаронида шуд ва дар он ҷо ман сазовори ҷои сеюм гаштам ва рохат пайдо кардам ба олимпиадаи даври шаҳрӣ ва ин бори аввал буд, ки ман дар олимпиадаи ноҳиявӣ аз ин фан иштирок кардам ва хеле хушҳол шудам аз ин. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ғайр аз фанҳое ки шумо интихоб кардед, забон ва адабиёт, боз бештар ба кадом фанҳо таваҷҷӯҳ доред? Яъне дӯст медоред ва мехоҳед ки онро низ нозукиҳои онро низ омӯзед? ғайр аз забони тоҷикӣ ман инчунин ба фанҳои математика ва физика таваҷҷӯҳи зиёд дорам ва дониши худро, ки дар олимпиадае ки дар дохили литсей гузаронида мешавад, дониши худро месанҷам ва аз тарафи маъмурият қадрдонӣ мегардам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. хуб, саволи дигари мо ба Тамано, шумо дар соли 2019 дар лоиҳаи ҷумҳуриявии илмии иҷодӣ иштирок намудед ва албатта ин сатҳи ҷумҳуриявӣ буд. мегуфтед ки ҷои чандумро гирифтед, дар миёни чанд нафар шумо мақоми аввалро ба даст овардед? ба ғайр аз олимпиадаҳои фаннии мактабачагон, ман дар конференсияҳои илмӣ эҷодӣ ширкат меварзам ҳамасола ва аввалин маротиба дар соли таҳсили 2018-2019 дар конференсияи илмӣ эҷодӣ аввал дар даври дуюм иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам ва ба даври сеюм роҳат ёфтам. Дар даври сеюм низ рақобат карда ҷои намоёнро ишғол кардам ва ба даври чорум, яъне ҷумҳуриявӣ роҳат ёфтам, ки миёни зиёда аз 100 нафар иштирокчиён рақобат ва сабқат вуҷуд дошт. Дар конференсияи илмии эҷодӣ даври чорум, яъне ҷумҳуриявӣ низ фаъолона ширкат варзида дар мавзӯи таҳлили морфологии вожаҳои мақолаи ғайр аз хӯрдан ва нӯшидани урун кӯҳзод сазовори ҷои сеюм гаштам. боз дар соли таҳсили 2019-2020 низ дар конференсияи илмии эҷодӣ дар мавзӯи ҷумлаҳои мураккаби пайваст дар повести Одинаи Садриддин Айнӣ иштирок карда сазовори ҷои аввал гаштам. бале, ва ҳамин дипломе ки дар назди мо ҳаст аз иштирокатон дар ҳамон олимпиада аст. саломат бошед. хуб, бинандагони азиз, мо мехоҳем ки масъули заҳмати қаҳрамони барнома Тамано Шарифоваро барои шумо нишон бидиҳем ва ин диплом аз ҳамон лоиҳаи ҷумҳуриявие ки
қаҳрамони мо иштирок намуд ва сазовори чунин диплом гашт. Мо бовар дорем ки албатта дар солҳои баъдӣ низ шумо дар чунин лоиҳаҳо иштирок мекунед ва сазовори дастовардҳои назаррас мегардед. Хуб, саломат бошед. хуб, ба шумо низ тавсия медиҳем, тамошобинони азиз, метавонед дар чунин олимпиадаҳо иштирок бикунед, номбардори худ ва Тоҷикистон гардед. барномаи ифтихор идома дорад, тамошобинони азиз, ва қаҳрамонони барномаи имрӯзаи мо хонандагони литсеи донишгоҳи давлатии тиҷоратии Тоҷикистон Таманно Шарипова ва ҳамзамон Хушнуд Раҳмонов. бори дигар хуш омадед ба барномаи ифтихор. хуб, Хушнуд, шумо ғолиби озмуни лоиҳаи беҳтарин бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гаштед. мегуфтед ки ин чӣ гуна озмун буд ва дар кадом сатҳ доир гардид? ин озмун соли 2018 гузаронида шуд ва дар ин озмун ман иштироки фаъолона доштам. ин озмун бахшида ба солҳои рушди деҳот, сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ гузаронида шуда буд ва хонандагони тамоми литсеи мактабҳо дар ин озмун иштирок доштанд ва дар ин озмун ман сазовори ҷои аввал гаштам, ки ин боиси фахри литсеи мо буд ва фахри падару модар албатта низ. рафти ҳамин озмун чӣ гуна буд? Метавонед камтар пурратар маълумот диҳед? аз кадом даврҳо иборат буд? Масалан, шумо дар он ҷо чӣ пешниҳод кардед? ин озмун аз ду қисм иборат буд. қисми аввали он ки мо бояд слайдшоу пешкаш мекардем ва бо воситаи видеоу суратҳо кори худро ба хонандагон пешниҳод мекардем ва аз ин қисми аввал ман бо муваффақият гузаштам ва дар қисми дуюм бошад мо бояд лоиҳаи худро пешкаш мекардем. лоиҳаи ман беҳтарин баромад ва дар ин озмун ман сазовори ҷои аввал гаштам. саломат бошед. бовар доштед ки шумо ҷои аввалро мегиред? аслан мақсади асосии мани иштирок буд ва ман албатта боварӣ доштам аз худ ки ман дар ин озмун ҷой мегирам, мақоми худро пайдо мекунам, барои он ки лоиҳаи ман хуб буд ва ман бо устодони худ кор карда будам ва тайёрии хуб дида будам. саломат бошед. ғайр аз омӯхтани нозугиҳои забони модарӣ ва адабиёт, боз кадом фанҳоро шумо дӯст медоред ва таваҷҷӯҳ доред ва ҳамзамон бо кадом забонҳо боз суҳбат карда метавонед? ман ба ғайр аз омӯхтан ва аз худ кардани фанни забон ва адабиёти тоҷик ба фанҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ, аз ҷумла ба химия, физика, биология ва математика шавқу рағбати зиёд дорам ва пайваста ба омӯзиш машғулам ва ба ғайр аз ин аз хурдӣ ба омӯзиши забонҳои русӣ ва англисӣ машғул будам ва бо ин забонҳо метавонам озодона суҳбат намоям. беҳтарин. ҳар нафаре ки дар ин ё он муассиса таҳсил мекунад, барои муваффақ шудан чӣ кор бояд кунад? барои муваффақ шудан дар озмунҳо ва олимпиадаҳо пайваста кӯшишу талош намояд, ба илмомӯзӣ машғул шавад ва албатта хонанда бе дастгирӣ ва раҳнамоии омӯзгорон ба зинаҳои баланд қадам ниҳода наметавонанд ва ҳар як хонандае ки дар иштирок кардан дар озмунҳои сатҳи ноҳиявӣ, шаҳрӣ ва ҷумҳуриявӣ шавқу рағбати зиёд дорад, метавонад ки бо ҳамроҳии устодонашон аз дилхоҳфан омодагӣ бинанд, тайёрии ҷиддӣ бинанд ва дар давраҳои ниҳоии озмун ҳамасола иштирок кунанд. дар вақтҳои холигӣ чӣ гуна машғулиятҳоро шумо мегузаронед? дар вақтҳои холигӣ ман аслан ба мутолиаи китобҳои бадеӣ, шоирони бузурги форсу тоҷик машғул мешавам, аз ҷумла ба хондани асарҳои ёддоштҳои Садриддин Айнӣ, Одина, повести Марги Судхор, мактаби кӯҳна, Одамони Ҷовид, романи Палатаи кунҷакӣ Фазлиддин Муҳаммадиевро мутолиа мекунам. саломат бошед. хуб, Хушнуд, шумо вақти холигии худро бештар ба хондани китобҳо ё ин ки ба гузарондани машғулиятҳо ё ин ки ба чӣ кор сарф мекунед? ман аслан дар вақтҳои холигӣ ба китобхонӣ машғул ҳастам. аз ҷумла шавқи беандозаи ман ба китобҳои бадеӣ мебошад, ки ман дар вақтҳои холигӣ китоб мехонам ва инчунин ба варзиш ҳам машғул ҳастам, ба намуди футбол ки машқ мекунам.
охирин китобе ки шумо мутолиа кардед кадом аст? охирин китобе ки ман мутолиа кардам из устод Садриддин Айнӣ мебошад ки ин китоб одина мебошад. ин китоб ба ман хеле маъқул буд, шавқовар ҳам буд. хуб аз намудҳои варзиш кадом намуди варзиша шумо дӯст медоред? аз намудҳои варзиш ман футболро дӯст медорам. шавқу рағбати ман ба футбол бисёр аст ва дар вақтҳои холигӣ низ баромада бо дӯстонам бозӣ мекунам. саломат бошед. таманно аз миёни духтарон, аз миёни бонувон мо варзишгарони маъруф дорем. барои мисол камонвари беҳтарини ҷумҳурии Тоҷикистон чӣ гуне ки шумо медонед ки аст? Зебунисо Рустамова. хуб худи шумо ба ягон намуди варзиш шавқу рағбат доред, таваҷҷӯҳ доред ё не? маслан ман ба ҳама намуди варзиш шавқу рағбати зиёд дорам ва гоҳ-гоҳ дар вақтҳои холигӣ бо аҳли оилаам, бо хоҳаронам ва бо дӯстонам ба бозӣ кардани шоҳмот машғул мешавем. дар хонаи шумо аз шумо хурд ягон нафари дигар ҳаст? аз ман хурдтар бародарам, ду хоҳарам ва аз ман бузургтар апаам ҳастанд. ягон нафар аз онҳо ба фанҳое ки шумо таваҷҷӯҳ доред интихоб кардед, забони модарӣ ва адабиёт таваҷҷӯҳ доранд ё не? бале онҳо низ таваҷҷӯҳ зоҳир менамоянд ба омӯхтани чунин илмҳо. ба ғайр аз ин хоҳарам ба омӯхтани фани забон ва адабиёти рус бештар таваҷҷӯҳ зоҳир менамояд ва ҳамасола дар озмунҳои даври ноҳиявӣ ва шаҳрӣ аз фани забон ва адабиёти рус иштирок менамояд. саломат бошед. хуб акнун мехоҳем доир ба олимпиадаҳои сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф бизанем. хушнуд, шумо соли 2019 дар форум иштирок намудед ва ин форум бо забони англисӣ сурат гирифт ва шумо сазовори ҷойи аввал гаштед. яъне шумо бо забони англисӣ хуб суҳбат карда метавонед ва агар чунин аст пас мегуфтед ки ин форум чӣ гуна гузашт? аслан ин форум бо забони англисӣ гузаронда шуд ва ин берун аз литсей буд ин форум ва дар ин форум ман иштироки фаъолона доштам. чун ман тӯли 3 сол мешавад ки забони англисиро омӯхта истодам ва кӯшиш кардам ки дар ин форум ҷой гирам ва дар ин форум мо бояд дониши худро аз ин фан яъне аз забони англисӣ пешкаш мекардем. бояд мо эссе менавистем, суҳбат мекардем бо забони англисӣ ва асосан барои ман муҳим ин иштирок буд, барои он ки ман дар ин форум бо бисёр одамон дӯстӣ пайдо кардам, бо бисёр устодон дӯстӣ пайдо кардам ва чизҳои навро аз худ кардам. беҳтарин аст. ҳар як нафар дар назди худ як мақсад дорад ва бояд ба ҳамон мақсад бирасад. шумо дар назди худ чӣ мақсад доред? албатта нақшаҳои зиёд дорам дар оянда ва дар оянда ман мехоҳам ки як иқтисодчии хуб шавам ва ба давлати худамон, ба Тоҷикистони худ хизмат кунам. бинандагони азиз, доир ба қаҳрамонони барнома як сужеро омода намудем. ин лаҳза тамошо мекунем ва дубора суҳбатро идома медиҳем. бо мо бошед. қаҳрамонони барномаи мо ғайр аз хондани дарсҳо дар литсей барои хонандагони болоёқат, ҳамзамон баъд аз он ба дарсҳои иловагӣ ҷалб шудаанд. онҳо мехоҳанд дар ҳамаи самтҳо муваффақ бошанд ва дар олимпиадаҳои дохилӣ ва байналмилалӣ даст боло гарданд. варзиш гарави саломатӣ аст. ин шиори қаҳрамонони барномаи мо аст ва ҳамарӯза кӯшиш менамоянд ба намудҳои гуногуни варзиш машғул шаванд. бо ин дастовардҳои қаҳрамонони барномаи мо ба анҷом намерасад, зеро онҳоро олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ мунтазир аст ва бовар дорем бо гирифтани диплом ва ҷоизаҳои назаррас шумораашон зиёд мешавад. барои ба даст овардани мақомҳои баланд барояшон муваффақиятро орзумандем. бинандагони гиромӣ, барномаи ифтихор идома дорад ва мо суҳбатро идома медиҳем. таманно доир ба олимпиадаи сатҳи ҷумҳуриявӣ ҳарф мезанем. дар соли 2020-2021 дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок намудед ва ва мехостем бифаҳмем ки дар ин олимпиада шумо мақоми чандумро гирифтед?
дар соли таҳсили 2020-2021 низ дар олимпиадаи даври дуюм, сеюм ва чорум яъне ҷумҳуриявӣ иштирок кардам. Пеш аз оне ки дар олимпиадаи ҷумҳуриявӣ иштирок кунам, мо бо ҳамроҳии ғолибони даври сеюм яъне даври шаҳрии олимпиада дар маркази дарёфт ва рушди истеъдодҳои назди сарраёсати шаҳри Душанбе бо ҳамроҳи омӯзгори фанни забон ва адабиёти тоҷик Саидова Гулсара ба омӯхтан ва сайқал додани дониши худ машғул шудем ва мо ғолибони даври сеюми олимпиада дар даври чорум яъне даври ҷумҳуриявии олимпиада аз фанни забон ва адабиёти тоҷик ширкат варзидем ки ин 3 апрели соли 2021 дар мактаби байналмилалии президентӣ баргузор гардида буд. Дар ин муассиса аз тамоми муассисаҳои таълимии шаҳру ноҳияҳои кишвар ба ин ҷо ташриф оварданд ва ин олимпиада дар сатҳи баланд баргузор гардид ва дар натиҷа ман тавонистам ки ҷои дуюмро сазовор гардам. саломат бошед. андешаи падару модар нисбат ба интихоби шумо чӣ гуна аст? аз хурдиам вақте ки ман бисёртар ба мутолиа кардани асарҳои бадеӣ ва омӯхтани фанни забон ва адабиёти тоҷик машғул мешудам, падару модарам ва аз ҷумла устодони фанни забон ва адабиёти тоҷики литсей Шукурова Сарвиноз ва Қаюмова Зумрат Бинабиевна маро дар ба ҳамин самт ва интихоб намудани ҳамин фан барои иштирок дар озмунҳо роҳнамоӣ карданд, дастгирӣ карданд ва бо дастгирии ҳам волидонам ва ҳам устодонам тавонистам ки ғолиби чунин озмунҳо гардам. саломат бошед. ташаккур барои шумо. ва хушнуд дар оянда шумо бояд дар кадом олимпиадаҳо ширкат бикунед? шояд олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ дар нақша ҳаст? албатта дар оянда ман мехоҳам дар олимпиадаҳои байналмилалӣ иштирок кунам. аз фанҳои дақиқ мехоҳам иштирок кунам, аз ҷумла аз фанҳои математика ва физика мехоҳам дониши худро санҷам. саломат бошед. ва тавсияи шумо ба хонандагоне ки ин лаҳза мо шуморо тамошо намуда истоданд? тавсияи ман ин аст ки мо ҷавонон ояндасози миллат ҳастем ва моро мебояд ки дар дониши худро рӯз то рӯз сайқал диҳем ва ин ҳама сарчашмаи китобхонӣ мебошад. мо бояд бисёр китоб мутолиа кунем ва китобҳои бадеӣ ва китобҳои муосир ки шоирони мо ба мо мерос мондаанд ва моро мебояд ки пайваста дар ҷустуҷӯ бошем ва роҳи худро дар оянда биёбем. ва шумо ба ҳамсолонатон чӣ тавсия медиҳед тамано? ман ба хонандагоне ки дар олимпиадаҳои фаннии мактабачагон мехоҳанд ки иштирок кунанд ва ё ин ки иштирок карданд вале муваффақ нагаштанд, тавсия медиҳам ки рӯҳафтода нашаванд ва ҳамарӯза дар мутолиаи асарҳои бадеӣ ва омӯхтани илмҳои дақиқ, табиӣ ва риёзӣ гарданд ва бо ҳамроҳии устодони худ омодагии ҷиддӣ дида ҳамасола дар олимпиадаҳои фаннӣ иштирок кунанд ва сазовори ҷойҳои намоён гарданд. ташаккур барои он ки ба барномаи ифтихор меҳмон шудед ва мо тавонистем ки аз дастовардҳои шумо ба бинандагон ҳарф занем. ҷаҳони сипос барои иштирокатон. муваффақ бошед ва дар оянда мо барои шумо барор хоҳонем. ташаккур. хуб бинандагони азиз, воқеан ҳам ҳар як шахсе ки ини он самтро интихоб мекунад бояд на ҳаросат ҳамеша ба пеш қадам монад, зеро калиди муваффақият ин мутолиа намудан аст ва калиди муваффақият ин танҳо ба пеш ҳаракат кардан ва аз оне ки шумо аз ини он олимпиада мақомеро ба даст намеёред, роҳафтода набошед. олимпиадаҳои сатҳи байналмилалӣ дар пеш ҳастанд. ба тамоми хонандагоне ки ин лаҳза моро тамошо намуда истоданд барои шумо низ барор хоҳонем. шумораи навбатии ифтихор буд. тан сиҳат ва хонобод бошед. хайр.